Салом, дӯстони азиз, илтимос, хоҳиш мекунем, то охира ба диққат гӯш кунед. Бибинед, дӯстони меҳрубон, як сирф мегӯм, Аллоҳ шоҳид, ки ман ай худи проспект ми рой кардам, ина ай доктор Муҳаммад, ай клиника рой кардем, ина и бародари дина. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Бародарони хеле азиз, мо имрӯз дорем қарор дар Маккаи Мукаррама, дар хонаи Алло. Салом алейкум ба ширкати Замзам Умра. Як сипосгузорам аз шумо, дар ҳақиқатан ҳақиқат будай. Ман аз ҳисоби клиника дар хонаи Худо зиёрат омадам. Ман дар Мадина қарор дорам. Раҳмат ба кулли мусалмонон, ба акай Бобоҷон, аввалхусус ба клиникаҳо аз шумо сипосгузорам. Дар ҳақиқат ҳақиқатан буда, сидқан буда ҳамин чиз. Ман аз шумо миннатдорам. Раҳмат. Дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯем, шумоам дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Дар назди масҷид қарор дорем, ҳама вақт дуогӯи шумо ҳастем. Раҳмати калон. Дӯстони азиз, чӣ ном дорӣ ту? Ҳасан. Ту ай ҳисоби чӣ рафта, ҳисоби ҳаҷ? Ай ҳисоби Бобоҷон 88 ки озмун гузарондем. Боварӣ буд, набуд? Боварим набуд, на бовар кардам. Хонаи Худо рафтем, рафтем, майда майда лабай. Дӯстон азиз, иншоаллоҳ, ина ширкати Замзам Умра ҳоҷиёи худшона майда майда сафарбар мекунад ба хонаи Худо. Ина, иншоаллоҳ, Ҳасанбой ҳисоби фитобочка ки ҳиҷомаи Бобоҷон 88 равон карда мешавад. Дуогӯ боша, иншоаллоҳ, боз мо озмунҳоро давом медиҳем. Худо нигаҳдор. Кардем, иншоаллоҳ, аз ҳисоби и магазин рӯё мекунем, магазини ҳоҷиён. Бибинед, айсуми ҳаром нест, и қимор нест, и бозӣ нест. Ман ҳиҷома мекунам, бародарам меоя, ҳиҷомаш мекунем, 2500 месупора. Ҳамун 500 рублие ки бояд дар кисаи худам бизанам, ай ҳалоли худмай бераҳманам, суми я ҳаҷ мешава, равон мекунам. Уҷа нависаи сиде дар комментария, ки э акаи, суми қимор шид, иташи нашид. Нигаҳ кунед, ҳамиҷа 1000 штуки мо мондай. Мо навори пешинаи ҳоҷиё мондагӣ будем, 1000 штук мондай. Агар ҳамия шумо успеть кунед, бифурӯшем то Рамазон аку, дар Рамазон мо як нафара аз ҳисоби ширкати ҳоҷиён, аз ҳамин магазини вешаво, яъне ки либосае ки қарор дорад дар Краснодарский 66, корпус 2, дӯстон, аз ҳамин ҷа равон карда мешавад. Ҳамин вандамкаву кофтаҳову жемпирое ки дида соде, турецкий, донаш 1000 рублай. Ҳамин як бародар гирифтан, овардан, яъне ки бояд ҳамия сумша дар срочно супорида шавад. Ба ҳамон хотир мо мехоҳем ба зудти ҳамия фурӯшем, ба хотире ки клиента ҷалб кунем. Аз фоидаи ҳамиё, дӯстони азиз, ки дар болош какой-то копеек мондиян, аз фоидаи ҳамиё, ин худаш якним, дувним дар бозорҳо, агар хато накунем, мефурӯшанаш. Ай фоидаи ҳамиё мехоҳем, ки 150 000, 160 000 мешавад як ҳаҷ, як нафара ҳаҷи умра рой кунем ай суми ҳами. Яъне ки касе ки харидори ҳами як либос шид, бидуне, меои, ҳами як жемпир мехарӣ, дар дафтар номта менависанд, номрои телефонта. 10та хариди, инамта 10тара хариди, 10 бор менависанд, 10 ҷо менависанд. То чанде бисёр хариди, ҳам ба шумо чӣ мегӯям, выигрыш хуб мешавад, яъне ки ба шуморо шанс зиёдтар мешавад. Аз фоидаашона, дӯстони азиз. И қиморе ки бачаҳо бозӣ мекунанд, мошин пошин, муқумлақам, и вай нест. Аз фоидаи кори худ мо билет намефурӯшем, мо либоса мефурӯшем. Ай фоидаи вай камака кӯдакҳо мо мехӯронем, камака дига шуморо чикор менем, ҷамъ мекунем, ҷамъ мекунем, иншоалло, як каса ҳаҷи умраро мекунем. Рақамҳо дар рӯи экран. Бозори Люблиноро медунем, ТРК Москва, яъне ки вешаво рӯпарӯи ҳамаи чиай, ҷои кафе Баракат, дар ҳамиҷа, Краснодарск 66. Ина рақамҳо ҳастанд, телефонҳо ҳастанд, занг бизанед, биёи харид кунед. Шахсое ки агар оптовый ҷа магазин калон ҳама чиза дорад, шахсое ки агар ҳамиҷа мехоҳед ки оптовый ам бихаред, метавонед ба магазино ту сата инаиҷа 1000 дуна дига мондаге, бигиред, раё кунед. Тамоми намуди муқуму рақамаш ҳаст. Як читу мегӯям, агар мана ҳурмат кунед, бародаро мегӯяд: «Э, тира дига ҳурмат намекунан, лайк намемонан, комментари чизе менависе, бинависе». Хоҳиш мекунам, ҳамин наворо паҳн кунед, то шахсоне ки ниёзманд ба ҳаҷан, ниёз ба ҳамин либосҳои арзонак доранд, яъне качество хуб, и хеле чизҳоро харида намешавад. Метавонед биред, кадмет интернет магазин доред, дар Валберс доред, Велберс доред, чӣ мегӯянд, аз ҳамин фурӯхта кунед. 1000 штуки дига монда. Раҳмат барои дастгириту. Илтимос, навора паҳн кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Дар Инстаграм мепартомуш, дар Ютуб. Худо нигаҳдор.